салом ба ҳама. имрӯз дуюм рӯзае ки ман дар шаҳри Душанбе тамошо карда кор кофтестам. Беҳад қимат будай нарху навоҳои иҷра. Як говма фурӯхта омада будам, ина қариб сумуш тамом шид. Тезтар кор ёфтан дар кор ки аҳвол безеб мешавад. Бекориву бесумиш майли ҳоли як гапи дига мегум то кампирам нафаҳма ки ана бад вазъияту тирб мешавад. Дар Душанбе иқа сайру гашт карда дидам ки дахтарои Душанбе бисёр хушрӯ будиянд, беҳад маҳқулам шиданд. Хеле фикр карда ба хулосае омадам ки ҳамиҷа ягон дахтараки хушрӯра ёфта оиладор шавам. ягон паричеҳраи сафеда ки қадбаланди қиндиланди хушрӯи хоҳишманд бошад дар комментария нависа. аз наздик хушрӯ маслиҳат кекунем. агар маслиҳато пухт ма дарав мерам гову молма фурӯхта суми қалинга меорам. майли хайр, ма бирам бо айпаи коркобӣ шавам ки ба наздикӣ оиладор шавам, дига бекор гашта намешавад.